модар агар 120 сола шавад, модарша фаромӯш карда наметавонад. Агар бигзара барава ҳамаи дунё, модарша фаромӯш карда наметавонад, баро ки ишқ ба модар. Лекин мо як дӯст дорем, байни 10 сол, 15 сол, 20 сол бигзара фаромӯш мекунем. И чӣ маъни дорад? Маъни дорад ки ишқ не. Фақат як одатам. Одат мекунем ба садо, ба гапзанӣ, ба характер, ба самимият муҳаббаташ мо фақат одат мекунем. мо бовар дорам вақте ки як нафар ба шумо аз он дида беҳтар самимият муҳаббат дод, фаромӯшаш мекунем. мо бовар дорам ин нафарро дӯст медорем. яқин бидон вақте ки як нафар моро бисёртар самимиятат метад, ҳама одама зиёдтар дӯст медорем. ҳеҷ вақт дилгир нашен аз ин чизо, ҳеҷ вақт ғамгин нашен. худованд бузург аст, дар ҳар сахтӣ моро подоши интизор аст. агар зиндагӣ осон мебуд, бегирия сар намешуд. воқеан агар дунё пок мебуд, баъди мурдан моро шуста гур намекарданд. дунё пур аз хато аст, пур аз гиреҳ аст, пур аз дард аст.